Салом алейкум, дӯстони Тебе азиз, что? Хуш омадед ба Ну, канали мо. немножко. Агар шумо дар нархи билет интересный боша ё ки маълумот дар бораи нархи билет, ё действительно шумо дар билет дар кор боша, касе дар шаҳри Екатеринбурга, дар дигар шаҳрҳо аст, ё ягон маслиҳат пурсиданен, ягон роҳи осони рафтан ба Тоҷикистона пурсиданен, марҳамат, ба номерҳое ки мебинед, 982 65 занг занед ё ки дар Вайбер, Ватсап нависед. Мо дар шаҳри Екатеринбург дар хизмати шумоем, бародаро. Обращайте внимание на мое Видео разговора, можно сказать, русского. Ты можешь учиться хоть всю жизнь русского языка. Но другие языка ты можешь на 3-6 месяцев спокойно. Поверните направо. English, Russia. Russia is difficult, English not difficult. But o'zbekchani gapiramiz, qirg'izcha gapiramiz, turkcha gapirish, hammasi gapirasiz, problema yo'q. Ruschani problema bo'ladi. Kinda, qiyinroq. Вот, очень тяжело с русским языком, с грамматикой. Поэтому, так что не обращайте внимания, мы уже на главной дороге. А, главный проспект Екатеринбурга находимся. Вот. На главный проспект или главной улице Екатеринбурга находится Абсолют банк, рядом АКБ Барс банк. Это находится рядом. Так что, если кто-то не знает, пусть узнает с нашем канале. Вот, Абсолют банк, берешь кредит, потом будешь оплачивать дальнейший, вот Аки Барс банк. Так что это внимательно. Ставка 10,9. В принципе, до миллиона только требуется СНИЛС и паспорт. Вы что, только снизили паспорт, вы даете миллион? Но потом, если все одобрят, только справка для НДФЛ нужна будет о заработке. Или по форме нашего банка. Справка нужна будет. Это официально всем, да? Ну, как бы физическим лицам, Физическим лицам. Резидентам. Ага. У кого есть паспорт российский? Да. С таджикским паспорт не пойдет, да? Нет. Ладно, я ребятам отправляю и всем показываю. Не против, да? Все окей. За кредитами, пожалуйста, За можно в кредит. Очередь. Да, только лично не звонить. Зашел вот АКБ Барс, мне дали новый счет. Новый счет. То, что Абсолют мне передавал, например, соседний банк. Я взял все, счет новый открыл и иду дальше. Ну, короче, это главная дорога, вот это главная считается как дорога до площади. Я еду, вот смотрите, и здесь встречаюсь, ну, друг звонит, что говорит, что я тоже здесь. Поэтому вот он спрятается. Я вот покажу вам, где я нахожусь, в каком улице. Видите? И вот здесь есть дешевая аптека. Салам алейкум. Здесь есть дешевая аптека, Вита, табаки и так далее. Идем дальше. Сейчас идем дальше до конца. Вот это здесь главная дорога Екатеринбурга, находится KFC. Сейчас я очень голодный. Вот, салон. И идем покушаем что-нибудь. Потом я вам расскажу дальше, покажу, где мы находимся. KFC. Вот. Идем дальше. Здесь есть по 49 рублей. Два. Вот ведро, можно сказать. 199, два ведро. Кушать можно. Предлагает темный бургер, видите? Я не попробовал, не хочу пробовать, если честно. Но если кто пробовал, пишите в комментариях, что какой вкус у него. Представляете, что зимой я заказал мороженое. Посмотрел, видел, что один человек кушает мороженое. Ну, берет мороженое. Я тоже заказал. Вспоминал детство. Ну, мороженое, если честно, не так уж вкусно, как в Радуга парке. Радуга парк. Радуга парк очень вкусный, чем здесь. Дӯстони азиз, бародарони азиз, ина инҷара центрш мегам. Ина мо буромадем KFC. Урал Успенский. Я, короче, центрш мегам. Ана площадь. На площадь ина миҷа. Боз мерем бо плотинкаша нишонтон дадем. Плотинка, Плотинка ҳам ҷои беҳтарин, хубтарин, зеботаринша нишон медиҳем. Администратор шай, администратор город, Кремл мегӯем ку, Кремл город Екатеринбурга. Яъне Ленин да у пара. На у кран оли, кран оли арча соскеса. Мегзарем, администратор город Екатеринбург. Бисмилла. Инҷа площадь, чисто площадь инҷа. Вол ман мерам, шуморо Плотинка нишон метам, ё ки чӣ бирем, Ельцин центр хубтара. Тамошо. Хай тақат мерем. Ҳамаша нишонтон метам. Обзор города Екатеринбург. Марказ мегам, маркази города Екатеринбург. Де? Тамом, дасташ. Шляпа, да шляпаш, камера дошта. Оҷа Плотинка, мерем, нишонтон метам. Инҷа светофор дорад, светофорш ҳам хел долго меисти, 90 секунда. Чораҳаи калона барои ҳамақа. Яки вақти гузаштан 30 секунда. Де, 30 секунда бояд бигзарӣ. Инда достаточно, ина. Уже мо 20 секунда гузаштем. Ра. Мерем дальше. Дальше мерем, ҳамаша бо тамошо мекунем, мебинем, дӯстони азиз. Обзор города. Дӯстони азиз, мо дар Плотинка, Плотинка меган ҷара, Плотинка шаҳри Екатеринбург расидем. Плотинка, площадь 1905 год. Аиҷа на Высоцкий не чӣ этого. Ози аз боло бо ҳама ҷоша нишон кунед. Главный роҳи мисол Екатеринбург. На поёна нигаҳ кунед. Инҷа дар тобистон одам бисёр, дар зимистон беҳад кам. Не Высоцкий аст. Касе намедонам. Инҷа бо домои шу дорад, диде? Вайн об меравам. Инҷа Плотинка. Не, дӯстони азиз, аз ин тараф мегардем оҳиста оҳиста. Ана болои Плотинка сурат мегирем. Агар касе ҳам Шумо дар Инстаграм мо дорем, суратҳоро занг тамошо кунед, занед, дӯстони азиз. Нависед. Беҳад суратҳои хуб мегирем мо. Ҷои асосӣ, асосии Екатеринбурга бо расмҳои базел мегирем. Крайне бо суратҳоро дар Инстаграм бинед, роҳат мекунед. Азиз, Екатеринбурга аз ҳамин ҷа мешиносам. Бисёрош аз ҳамин ҷа, аз Высоцкий. Ана аз Высоцкий. Ё як площадь. Хай, бисёртар одамо анамин ина. Аз анамиш мешиносам Екатеринбурга. Барои ки Кремл дар ҳамаи шаҳрш бигем ҳастад. Ана яки манам хеле дом дар ҳамаи шаҳр шояд ки набошад. Бисёртар дар ҷое ки дар бораи Екатеринбург информация кӯд, инами дом мебурояд. Ана ин дом мебурояд. Дом намедонам, рости гап, нарафтам, вале надидам ки чия. Манамқа ана инҷо бинед. Ҳозир пара мегзарем, мебинем, ҳамаша бо шумо дар нишон медиҳем. Рафтем. Лестница дора барои фуромадан рафтан. Ай пара ба ӯ пара гузаштам. Поёнда подземный дора. Дидем, лестница чӣ қадар дроз аст. Ана то мо мефурем, шумо хеле бо тамошо мекунед инҷора. Дӯстони азиз, тамоми ҷо, магазин, ҷойҳои зебои шаҳри Екатеринбурга мо наворбардорӣ мекунем. Тӯли як соат бошад, 2 соат бошад, фарқ не, барои оне ки шумо пешкаши шумо кунем, шумо ҳам аз шаҳри Екатеринбург бохабар бошед, аз ҷои зеботаринаш, аз ҷои таърихиаш, ҷои гапо сайру гашташ. Роҳи таги заминӣ, кадом вақте ки набошад, шумо омадед, мебинед, ки дар ин ҷо дудар че инҷа фақат дудари Ҳасан Айдарро мебинед, ки вай хондаиста, шеър хондаиста. Инҷо суратҳо кашидагианд, чӣ хел суратҳо ҳастанд. Ана инҷо гитаристҳо бисёр ҷамъ мешаванд. Мекунанд. Мехе. Ира ки биромадем, тараф бо ҳамун доме, ки мо дар боло шумо нишон додам, ҳамун дом дар ҳамин ҷа. Ана, дӯстони азиз, Екатеринбурга гуфтам ку, рӯи кадом дом мешиносам. Ҳоле мо бо Елсин Центр мерем. Елсин Центра мо ба шумо нишон медиҳем. Омадем ай подземка, ки биромадем, бо ҳамин дома мебинем. Ана, нигаҳ кунед, инҷа плотинка буд, ҷое аст, ки об аст. Одамо ба дарунаш дуромада биромада рафтаистанд. Дидӣ, ча чӣ хела? Ҷози яхай. Ба мошин иҷозат нест, не ки пешком иҷозат ҳай, нади? Бародаро? Раҳмат. Як ҷое аст, ки лодка. Асосан тамоман иҷозат нест ягон хелер. Яке одамо меёнад, бур мекунанд, диде, мегзара мераванд. Так аллакай ним метр почти ях дорад. Ана. Инами хел. Инҷо бошад, бозӣ мекунанд мардум дар тобистону зимистон, шахмат бозӣ мекунанд. Здравствуйте. Мы из Таджикистана, да, хотели узнать, зимой вам не холодно или что, по кайфу игра такой? Нормально. А? Нормально. И зимой, и летом. И зимой, и летом, да? Ну, отлично. Ладно, удачи вам. До свидания. Вот смотрите, ребята, мы из Таджикистана приехали посниматься, города Екатеринбурга. А люди вот зимой играют, вот целый день можно играют. Ждет, кто приходит, и будет игра. Так что, бачо? Ҳамихел. Иногда Тамошо рафтем. по-таджикски, иногда по-русски, хай, не обращайте внимания. Ҳозир онам ҷа мерем, бародаро. Ина биёй, давай так пойдем. А? Раз ки ҳамихел боша, мо чӣ накор? Гирди гашт мерем, дӯстони азиз, ҳамин дарун қад мерем. Мегзарем, мерем унҷа всё равно, чем по дороге ҳам хел хубтара. Париди ха. Лыжи гуфтям гапо. Перед нами работает. Рафтем? Чикор мекунам? Лыжи, лыжи, париди, париди, давиди. Не, бародаро, бинен, да? Инҷа. Ҳамун ҷое ки лодка будан, пароходо будан. Ҳозир нестам, мерем мекоем, уҷо даям лодка. Е, ё бисмиллоҳи раҳмони раҳим. Бовар кун, ранге ки дар замин рафтести. А, Камол? Чикор буда? 100% ягон чи чиз намекунем, бо булои об рафтеста, ях рафтеста, а? Ина, бародарони азиз, худтон шоҳиди он гаштед, ки дар ҳақиқат ба даруни ях, болои барф ва болои ина ях, ина ях, яхай назани, даҳон дурум бумрӣ, бо кам бикуш. Рӯшани, рӯшанӣ майли каника. Ҳозир бародармон рӯшанӣ мекунам, мо мебинем, дар ҳақиқат ях аст ё ки яхай. Охи, маълума, оҳо, ях будааст. Ана, дӯстони азиз, рафтем, давомаша бо расидем, наворбардорӣ мекунем, ба шумо нишон медиҳем. Чӣ гуфтем, дӯстони азиз? Ана, ҷо мерем, ҳама ҷоро мерем, съёмка мекунем, шумо бинед, ки мо чӣ қадар дур омадем. Высоцкий как ҷое ки Екатеринбург да набошад, Высоцкий метоба. Мана ин тараф зебоги атрофа ба шумо нишон диҳам. Площадь, Даҷа Плотинка, театри космоса, даҷа церковь шуна. Ана Сим дека чанд Дальше мерем. ҷо ба ҷо рафте? Су гостиница, гостиничный комплекс. Чӣ? Хай, оз мерем бо Плотинка пеш. гуфтем, гудан гудак табги Елсин центра ва ғайраҳо. Дигар ҷойҳои зеборо мебинем. Ина бародари моро бинем. Ма тем охе то Ин азиз, ман хел печондагӣ, ғаф нӯшидагӣ, то пора, ҳашто форма ва яъне худи дасто холия, перчатки надорем. Камтар дасто хунук мешавад, дар киса медозем, соз мешавад. Ана ҳамаи наворҳо Биле дар ҷо ба ҷо барои дар рафиқон, браҷон сим дӯстон. декабр Ки шари Темур касе дӯст медорад, Москва дар кор, Санкт касе канали моро дӯст медорад, барои ҳамон. Аз Барои куҷо ба куҷо мепарӣ? Нафарне ки Чӣ ка? ҳеч назанем, Не, нахчон қатъан назанем, барои ҷура онҳо не. нест. Барои онҳо, барои Не, қадар акадашон зебогиро папки съёмка кардан, наворбардорӣ кардан, мо дар лодка мешиштем, меомадем, Яви чӣ хушам? ки аз даруни об бибинем. Ҳозир бошад, ба пои худмон даруни об медроем, Надошта бошад, проблема нест. ях кардага, Не куҷа? ҳамаи зебоиро 50 мебинем. Барои ки магазин медроян, о магазин. Даже мо Таганский раз мекунем, ана здание. Баланда десе, торш дуд бромадиса. Тамошо мекунам. Ба фикрам, торш ресторана. Зура. Ана инҷа вай мекунем. Ҳатто ана инҷа. Ҳаминҷара мебинем. Не, ин дарон хушрӯя ку. Боло намебурем, инҷа лестница. Охи мерем. Дӯстони азиз, аз наздик омадем, ба пуррагӣ наворбардорӣ кунем. Елсин Центр ҳамон боло аст. Мо онҷа аст. Ҳозир бо наздиктар мерем, ина ҷой мерем, Елсин Центр мерем. Баъдан инаи тарафам ҷои хушрӯ зеботар дидем, ҳам сурат мегирем ва ҳам наворбардорӣ мекунем, то ки, дӯстони азиз, шумо аз зебогии шаҳри Екатеринбург бохабар шавед ва донед, ки вақте ки шаҳри Екатеринбург омадем, бояд куҷо равем, куҷоҳо равем. Чӣ мегирӣ? Ана диде, инҷа шура. Билет? А, пул? Не, билет. Зебогиро дидед? Роҳат кунед, дӯстони азиз. 14 000 чорш мекунед. Ина меган шаҳри Екатеринбург. Хай, Тоҷикистон рафтем, зебоии Тоҷикистон медонам, ки аҷаб зеботар аст. Ҳозираш дар Екатеринбург даем, зебогии Екатеринбург гирифтесем. Бачам, барои ту багара. Дӯстони азиз, ина боз ҳам аз наздиктар Ҷон, мо метунем. шуморо шинос кунам. Аз боло омадем, акнун Пул не? съёмка мекунем барои шумо. Агар хай шумо дар маҳфил набошад, хоҳе ки дӯсти нафар дигар пеш пайдо мешавад, ки наворо наоя, пул бите, қарзш те. Ба он кас маъқул шавад. Барои Фикр мекунам, ки ба шумо маъқул мешавад, барое ки баратон ки қадар ҷои бисёр зебо ғамтон аст. дод ё бисёр хабар, Беҳтарин бисёр ҷо. бад хабартон гирифт. Бародари азиз, дидем зебогиро. Ин Пулаш Елсин чӣ? Центр меган, Елсин Центр. Дигар ба территориятон. Инҷа агар шу нигоҳ кунед, Ё пулш метӣ, ё пулш мепурсӣ. музикаи хуб поён рафтесан. Ҳардуш як. Ба зеба. Шахсан ман вақте ҳамҷа меом, ман дар ҳаминҷа беҳад маъқула. Барои свободно мегардӣ. Бо нагем, ки саг нест, саг ҳаст, ҳеч намеган. Тои саго ҳастан, ҳеч чизо намеган. Саг ранги ҳайвона. Моҳи декабр буд, чидан фақат мегардем. Хеле ҷои фасон, ҷои зебо, ҷои асосии шаҳри Екатеринбургро наворбардорӣ мекунем. Алатир ҷуда аст, Алатир бирем. Ҷуда? Алатир? О, Я вспомнил. ҷура. Э, Э, не, Алатир акай не ҷа. Алатир? О, Чанд шаг мекардӣ? Боз ман мегум, дака Алатир ҷуда. Алатир ака. Молодежь не, Дӯстони азиз, навори мо ба Лошад буд анҷом мешавад, мерасад. баъд тараф даси чап. Нафароне ки мехоҳанд нархи билета. О, анам дворец молодежи. Дворец молодежи спорт не. Екатеринбург билет харанд ёки аз дигар Азиз, шаҳрҳо, марҳамат, номерҳои мо лампочкаро гапо 982 гирён кардам. 65 Елсин Центр занг занед, нависед, мо дар хизмати Рӯшани шумоем. хуш мешавад. Ваъда наметиҳем, дар ки мо бегоҳӣ постоянно дар связем, тарафшам лекин бад кӯшиш нест. мекунем, ки барои дӯстон, рафиқон Дар тобистон, постоянно дар связ зимистон бошем. Агар камтар ҳавош гарм боша ку, бигарде. Хе гарм гарм не. Ами чӣ бигум? Погода ҳамин зимистон гармиш нами қадра, ҳамин 3-4% меган, 3-4 чӣ меган? Градус, а? 3-4 градус гарм боша, бигарди, что камтар. Танаи ҳаматон ба Худо Беҳад зурада. алоқа бошем, дӯстон, рафиқон, Пром боло бародарон. мебура, Елсин Центр тамошо мекунам, ҷа музей аст, айбо. Переключаться кунем. Музей Елсина, мошин шай.